дуруд ба шумо бинандагони гиромӣ. гурӯҳи эҷодии мо боз дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри душанбе аст. тавре медонед, ин варзишгоҳ дар охири мавсими соли 2020 ҳамеша серодам аст ва ин ҷо футболбозони синни соли гуногун машқҳои худро идома медиҳанд. ин ҷо ҳоло дастаи мунтахаби ҷавони то 16 солаи тоҷикистон, яъне наврасон машқу тамрин мекунанд ва имрӯз ҳам ҳаво нисбат ба он гузоришҳое ки мо ин ҷо анҷом додем сардтар аст ва ҳарчанд дар замин барф ҳаст, аммо варзишгоҳ тоза аст ва футболбозони мо ба бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё оид ба футбол байни 16 солаҳо ки дар Баҳрайн мегузарад омода мешаванд. дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи тоҷикистон ҳоло ба марҳилаи дуввуми омодагиҳо ба бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё шурӯъ кард. ин даста аз дигар дастаҳои мунтахаби тоҷикистон фарқкунанда аст, зеро бозии онҳо тактикаи услуби хосеро дар худ таҷассум мекунад ва бозиҳояшон дар ҷоми кафа, бозиҳои интихобии чемпионати Осиё ва инчунин бозиҳои ҷоми рушди Аврупо нишон дод. вақте ки мо ба варзишгоҳ омадем, даста нимаи аввали машқҳои худро сомон дода буд. Аҳлиддин Турдиев моҳияти машқҳои имрӯзаро дар амал татбиқ менамуд. сармураббии дастаи мунтахаб дар ҷамъомаи тамринии дуввум 26 бозингарро ба даста даъват намуд. 3 дарвозабон, 8 муҳофизатгар, 9 нимҳимоятгар ва 6 ҳамлагар. аз ин шумора бармеояд ки дар ҳар як хати бозӣ имкон ҳаст бозингари беҳтариро интихоб намоянд. хуб, тайёриҳо чӣ гуна мегузаранд? тайёриҳо бисёр хуб гузашта истодаанд. чӣ қадр ки шумо медонед, мо аз 5 декабр тайёрии худро шурӯъ намудем. чӣ қадр мебинед, тайёриҳо давом дода истодааст то 15 декабр. дар ҳайати даста, масалан аз он тамринҳое ки шумо пештар сар кардед, то имрӯз чӣ тағйироте ҳаст? тағйирот бисёри бад нест. ҳамон бачаҳое ки буданд дар тайёрии якум, ҳамон бачаҳо ҳастанд ӯзи. бо мақсади шиносоӣ мо ҳайатро аз назар гузаронидем. дарвозабонҳо Сафармард Ғафоров, Шаҳобиддин Маҳмудзода аз Локомотив Помир, Суҳробхоҷа Юсупов аз Хуҷанд, муҳофизатгарон Ҳукмиддин Шомуродов, Фахриддин Аҳтамов, Меҳрубони Абдурауф, Раҳматшоҳ Раҳматзода, Шаҳриёри Иноятулло, Рӯзимуҳаммад Абдураҳмонов, Қурбоналӣ Муродов, Нурсултон Нурбоизода ҳама аз дастаи Локомотиви Помир. нимҳимоятгарон Алиҷони Айнӣ, Аббос Андалебов, Муҷовид Шовайсуддинов, Бежан Нишонбойзода, Хусрав Тоиров, Меҳрубон Каримов, Кабир Салимшоев аз дастаи Локомотив Помир, Кароматулло Боронов аз Академияи футболи Федератсияи футболи Тоҷикистон, Азизбек Далиев аз Регари Тадаз. ҳамлагарон Муҳаммадворис Саидалиев, Мактаби маҳорати олии варзиши захираҳои олимпӣ, Абдуфаттоҳ Худойдодзода, Сунатулло Азизов, Асадбек Ҷӯрабекзода, Хуршед Давлатзода аз Локомотив Помир, Абдулло Шарипов аз Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзиш. машқҳо аз рӯи барномаи тасдиқ гардида амал мекунанд. ин бозигароне ҳастанд ки бозигароне ки дар бозиҳои интихобии ҷоми Осиё иштирок карданд. бале дигар тағйироте нест. як 3-4 нафарро мо даъват кардем, бачаҳоро мо нигоҳ дорем, дидестем дар тамринҳо чӣ хеш маҳоратшон ҳаматарафа нигоҳ кардем. баъде ки тамринҳои мо тамом мешавад, баъд баҳошонро метиҳем. боз як суоли дигар, нақшаҳои шумо чӣ гуна мешаванд? Масалан ҳоло тайёриҳо мавсими 2020 аст, бозиҳо дар соли 2021 мегузаранд. ҳозир чӣ қадр ки шумо медонед, мо дар нақша 2 бозӣ мондагем. 23 декабр ва 26 декабр бояд дастаи мунтахаби то 16 солаи Эрон бояд биёяд. агар ягон тағйирот нашавад, агар мо 2 бозӣ бо онҳо мегузаронем. қисми ҷои футболбозон аз дастаи Локомотив Помир ҳастанд ва ин бесабаб нест. дастаи мунтахаби наврасони то 16 солаи Тоҷикистон аз ҷониби Локомотив Помир миёни дастаҳои лиги олӣ ҳунарнамоӣ кард ва соҳиби ҷойи аввал гардид.
онҳо дар 18 вохӯрӣ дар 15 бозӣ ғалаба карда ду бозиро мусовӣ ва дар як вохӯрии дигар ба бохт рӯбарӯ шуданд. ҳамлагарони ин даста аз ҳама зиёд 70 тӯб ба дарвозаи рақибон заданду аз дарвозаашон аз ҳама кам 19 тӯбро берун оварданд. ба Суннатулло Азизов муяссар гардид, ки ба дарвозаи ҳарифон 11 тӯб равона намояд. Суннатулло дута гол задӣ ва дар дастаҳои байн дастаҳои лиги олӣ ҳам ту гуфтан яке аз ҳамон нишонзандаҳои беҳтарин ҳастӣ. Ба ту чӣ гуна муваффақ мешавад, ки гол задӣ? Имрӯз душвор набуд гол задан? Не, барое ки чи ҳамдастаҳои мо ба мо ёрӣ медиҳанд, ниҳоятгарон ба мо ёрӣ медиҳанд, ки ба ҳамлаварон гол зананд. Барои мо як даста ҳастем, барои ин кӯшиш мекунем, ки бисёртар гол занем. Ниҳоятгарон гуфтӣ, инҳо киё ҳастанд? Аббос Сандалебов, Алиҷони Айнӣ, Меҳрубон Каримов ва ғайраҳо. Инҳо ҳастанд, ба мо пас медиҳанд, то ба мо гол занем. Тайёриҳои даста беҳтар аст, хубтар аст? Бале, бале, хело олӣ аст. Ба назари ту чӣ намерасад барои ҳамин тамринҳое ки мекунӣ? Ҳама чи муҳайё аст барои мо. Ғалаба карда медиҳем дар чемпионати Осиё? мо иншоаллоҳ кӯшиш мекунем, гуфта наметавонем, вале иншоаллоҳ мо кӯшиш мекунем, ки ҳамонҷо ба сайи баланд баргардем. ба ҳавои сард нигоҳ накарда дастаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон бо дили гарму сайи беандоза тавсияи сармураббӣ Айдин Турдиевро иҷро мекарданд. Мебинам, ки дар ин ҷо шумо ду ҳайат кардед, яке зардпӯшону дигаре сурхпӯшон. Ин ҳайати асосию ҳайати эҳтиётӣ аст ё чӣ? ҷо ягон ҳайати асосию ҳайати дуюм нест, ҷо ҳама як ҳастанд. Ин тамрин аст. Дар ин тамрин мо ҳамаро як хел ҷудо мекунем. ба назари шумо кадом бозигарон масалан бештар омода ҳастанд ба гӯем ҳам мусобиқаҳое ки дар пеш ҳастанд? ҳама бачаҳо омода ҳастанд, ҳама хуб тамрин гузаронда истодаанд, дар тамринҳо ҳаракат мекунанд. Вазифаҳое ки мо дар пеши онҳо мемонем, онҳо дар тамринҳо биромада нишон медиҳанд, ҳаракат мекунанд. Дар тамринҳо ҳамун маҳорати худро баландтар бардоранд. Тамринҳои шумо фақат дар варзишгоҳ мекунанд ё ки ҷои дигар боз ҷиҳати физикию ҷисмонии дигар аст? Бале, мо дар як рӯз ду бор тамрин дорем, ҳам субҳ, ҳам бегоҳ. саҳар тамринҳое ки саҳар шурӯъ мешавад, дар он ҷо мо бисёртар ба тамринҳои физикӣ бисёртар аҳамият медиҳем ва тамрини дуюми мо бисёртар дар майдон аст, бисёртар аз тарафи техникӣ, тактикӣ бисёртар ҳаракат мекунем, бачаҳоро тайёр намоем. соли 2021 дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар бозиҳои ниҳоии чемпионати Осиё, ки дар Баҳрайн мегузарад, шарафи Тоҷикистонро ҳимоя мекунад. аммо то ҳол вақти гузарондани ин бозиҳо муайян нашудаанд. дар бозиҳои интихобии чемпионати Осиё футболбозони мамлакат дар кишвари Урдун дар гурӯҳи А бо дастаҳои мунтахаби Урдун, Кувайт, Непал ва Шри-Ланка қувва озмуда аз зинаи аввали гурӯҳ ба бозиҳои ниҳоӣ рохат гирифтанд. футболбозони мо бар дастаи мунтахаби Шри-Ланка бо натиҷаи 8-0, Кувайт 9-0, Непал 7-0 ва Урдун 5-2 ғалаба карда бо бозиашон мухлисони Осиёро ба ваҷд оварданд. هدف ثالث لمنتخب طاجقستان. طاجقستان بالهدف الثالث يعودون باللقاء. الكرة لطاجقستان داخل المنطقة خلاص. 5 أهداف. انهار منتخب الناشئين. انهيار كامل لمنتخبنا. انهيار غريب. خب البته تیاری‌ها رفته شدن، هوا سرد است، فکر می‌کنم که دشوارتر هم هست مشق کردن. بله، ما با این نگاه نکرده با همراهی همدستگان هم در ورزشگاه مرکزی شهر دوشنبه تمرین‌های خود را ادامه داده ایستادیم و در یک روز 2 مرتبه هم سحر هم بگاه ما تمرین در اینجا تمرین می‌گذرانیم و تیاری‌های ما خیلی خوب هستند. همراه همدستگان هم امیدواریم که در بازی مقابل ایران غلبه به دست میاریم. این بازی‌های شما دوستانه رو در نظر دارید؟ بله بله. در اصل باشد شما گروه سخت است. بله، گروه همه کماندهای آسیا خیلی سختند و ما هم از همدستگانمون باوری داریم، همه تیاری‌های خوب دیده ایستادیم و امیدواریم که در این مسابقات جای اول رو میگیریم.
дар бозиҳои ҷоми кафа ҳам футболбозони мо ҳамто надоштанд. онҳо дастаҳои туркманистонро бо ҳисоби 3-0, афғонистонро 1-0, қирғизистонро 2-0 ва эронро 3-0 мағлуб намуда бо дастаи монтахаби ӯзбекистон натиҷаи мусовии 1-1-ро бар ҷой гузоштанд ва ғолиби ҷоми кафа 2019 шуданд. бешан мебинам ки инҷо дастаи шумо вақте бозӣ кард 3 гол хӯрдин. чаро ин тавр шуд? хай наменам мо хеле ки дидед мо шансҳои худро назадем, лекин онҳо аз имкониятҳои худро оварда заданд. мо 3-4 имконияти хуб доштем, назадем, хай онҳо заданд. ҳамин хеш шуда. хуб тайёриё чӣ гуна мегузарад? тайёриё хеле хуб дар дараҷаи олӣ мегузарад. дастаи мо ба наздикӣ бо дастаи эрон вохӯриҳои дӯстона мегузарад. аз онро чиро нигарон ҳастем? бозии рафиқона хай мо тайёрӣ мебинем, то як бозии хуб нишон диҳем, то мухлисон аз бозии мо розӣ бошанд, мураббиён бозии хуб нишон медиҳем ва худо хоҳад ғолиб меоем. шумо аз он дастаҳое ки дар гурӯҳи шумо ҳастанд чӣ назаре доред? Чӣ гуна онҳо масалан дар бораи онҳо маълумоте доред? се дастаи араб онҳо хеле дастаҳои пурқувват мебошанд. ҳай бозиҳояшонро дидем бо бисёр бозиҳо. ҳатто бо Умон низ бозӣ карда будем, лекин 2 сол пеш буд. онҳо боз пурқувваттар шуданд ва мо боз тайёрӣ мебинем, то як бозии хуб нишон диҳем. таби бачаҳо болидааст, шумо бачаҳо чӣ гуна бозӣ мекунед? хеле хуб, бачаҳо хурсанд мебошанд, тайёрияшон зур аст. Локомотив ин сол дастаи шумо байни ҷавонону наврасон ҷои аввалро гирифт. дигар дастаҳои пурқудрат кадом дастаҳо буданд? дастаҳо Истиқлол буданд, Хуҷанд буданд, ҳай дастаҳои пурқувват буданд. хеле ки мо хуб тайёрӣ дида будем ва ҷои аввалро гирифтем. дар бозиҳои ниҳоии чемпионати осиё 16 дастаи беҳтарин дар 4 гурӯҳ бо ҳамқуфа меозмоянд ва 2 даста аз ҳар гурӯҳ ба бозиҳои чорякниҳоӣ рӯхат мегирад. дар натиҷаи қуръакашӣ дастаи мунтахаби тоҷикистон ба гурӯҳи б шомил шуд ва бо дастаҳои Умон, Яман ва Амороти Муттаҳидаи Араб барои 2 рӯхат ба бозиҳои чорякниҳоӣ мубориза мебарад. мо ҳаракат мекунем як бозии хуб нишон диҳем, бозие ки ҷалбкунанда бошад, ба мухлис муаққил бошад. ҳаракат мекунем ки бисёртар дар хати ҳамла бисёртар бачаҳоро тайёр мекунем, дар ҳамла бисёртар хубтар нишон диҳанд ӯ маҳорати худро ва ба натиҷаи нағз ноил гардем. ташаккур. дар бораи он ҳарифоне ки шумо доред имрӯз чӣ маълумоте ҳаст? боз ягон маълумотам нест, барои ки чӣ хеле шумо медонед ози касалии пандемия дар ҳама ҷо аст. мо ягон информатсия ягон хабар аз онҳо надорем. хай дар оянда ҳаракат мекунем, ягон хабаре аз онҳо, ягон маълумоте аз дастаҳое ки дар пеш моро интизор аст дар бозиҳои осиё аз ҳаракат мекунем, ҳамун бозиҳои онҳоро дастрас намоем ва ба бачаҳо нишон диҳем. дастаи мунтахаби тоҷикистон охири моҳи равон аз рӯи нақша 2 вохӯрии дӯстонаро бо дастаи мунтахаби эрон барпо менамояд. ин ҳам ба нафъи футболбозони ҳарду кишвар аст. дар сурати барпошудаи бозиҳо сармураббии даста ҳайатро аз назар мегузаронаду ба бозиҳои ниҳоии чемпионати осиё тайёриро боз ҳам пурзӯр мекунад. хуб, тайёриҳои дарвозабонҳо чӣ гуна мегузарад? мо пурсидем ки бачаҳо чӣ гуна тайёрӣ мебинанд, аммо барои дарвозабонҳо машқҳои дигар аст. машқҳои мо албатта дигар аст. мураббии мо Давлатов Файз бо мо хеле ҳам пурмашаққат кор карда истодааст. машқҳои мо гуногун гузашта истодааст. як рӯз ҷаҳидан, баромадан як ба як ва ғайраҳо. шумо дар ёдтон ҳаст ки дар яке аз бозиҳои интихобӣ иштирок кардед, ба фикрам ба Непал буд? дар марҳилаи интихобии чемпионати осиё бозӣ байни Непал ва мунтахаби Тоҷикистон иштирок карда будам. хуб, он бозӣ дар ёдтон ҳаст чӣ гуна шуд? мо ин бозиро бо ҳисоби ба фикрам 8-0 ғолиб омада будем. оз тайёриё чӣ гуна аст? тайёриё албатта ба чемпионати осиё ки дар соли оянда баргузор мешавад, тайёрии хуб дида истодаем. дарвозабон будан осон аст ё ки бозингари майдон? дарвозабон будан ба фикри ман хеле душвор аст, барои он ки дарвозабон ними даста мебошад. ай дарвозабон хеле чизи даста вобастагии зиёд дорад. мо ба дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаги кишвар боварӣ ва умед дорем ки унвони чемпиони осиёро ки ба дастовардҳои футболи Тоҷикистон намерасанд соҳиб хоҳад шуд.